салом ҷаҳони барселона ва мухлисони барсатиҷӣ. барои чӣ бозингарони бошгоҳи каталонӣ арзиши камтар аз дигар топ дастаҳо доранд? Ин шӯхӣ нест. масалан Реал Мадрид ҳамин тобистон Чуамениро бо маблағи 80 миллион евро харидорӣ кард. ӯ танҳо як мавсими бобарор дошту халос. Як ниммуҳофизатгари бо таҷрибаи Барса Френки де Йонг бошад ҳамагӣ 65 миллион евро қадр доштааст. ин гуна мисолҳо бисёранд. Тринкаоро Барселона бо маблағи 31 миллион евро харидорӣ кард, вале 2 сол гузашт ва бо маблағи 10 миллион евро ба Спортинг фурӯхт. Филиппе Каутиньо ки дар Астон Вилла хеле хуб бозӣ дорад, бо нархи 20 миллион евро гузариш карда буд. бовар мекунед? ҳамаи мо аз портали трансферии Трансфермарк хабар дорем. онҳо ҳар 3-4 моҳ нархи бозингаронро аз тамоми дунё муайян мекунад. дар ин видео мо нархи бозингарони Барсаро мебинем ки дар як сол чӣ қадар тағйир ёфтаанд. яъне онҳо дар тобистони 2021 чӣ қадар арзиш доштанду ҳоло чӣ қадар арзиш доранд. аз шумо чун ҳар вақта лайк ва обуна шудан, аз мо бошад наворҳои ҷолиб омода сохтан. акнун бошад ба роҳат чинед, оғоз мекунем. дӯстон, канали Барсатиҷӣ дар Телеграм ва Инстаграм низ фаъол мебошад. аз шумо хоҳиш мекунем ки ба канали мо обуна шуда моро пайгир бошед. хабарҳои тозаро саривақтӣ аз канали Барсатиҷӣ бифаҳмед. силкаи мо дар зери навор гузошта шудааст. аз онҳое оғоз мекунем ки нархашон бетағйир мондааст. Серхио Бускетс, сутуни устувори Барса 9 миллион евро арзиш дошт. ҳоло ҳам ҳамин қадар арзиш дорад. айнан чунин ҳолат бо Ансу Фати ки мавсими гузашта бештари вақт ба муолиҷа машғул буд. нархи бозингар 60 миллион евро нишон дода шудааст. аз ҳама бозингари гаронарзиш ва беҳтарин футболбози Барса бошад 80 миллион евро гуфта мешавад. нархи Педри то ҳол бетағйир мондааст. сарпарасти навори мазкур ширкати 1x ба шумор меравад. дар 1x регистратсияи осон пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Барсатиҷӣ. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. акнун бошад мегузарем ба онҳое ки қимати худро аз даст додаанд ва арзишашон поён фаромадааст. ин гуна бозингарон дар Барса 19 ададро ташкил медиҳанд. аз ҳама камтар нархи Эрик Гарсия ва Тринкао поён фаромадааст. ҳар ду бозингар 2 миллион евро арзиши худро аз даст додаанд. баъдан Мартин Брейдвейд мебошад ки нархаш аз 9 миллион евро ба 6 миллион фаромадааст. ин ғайри чашмдош нест, чунки соли гузашта Брейдвейд танҳо 4 бозӣ анҷом дода 2 гол ва 1 ассист кардааст. бештари вақт бошад Мартин ҷароҳат бардошта аз қатор боз монда буд. дарвозабони захиравии Барса нето бошад нархаш 3 миллион евро поён шудааст. ӯ ҳам ҳамагӣ 4 бозӣ дар мавсими гузашта дар ҳисобаш дорад. Люк де Йонг ки то ин дам дар сафи каталониҳо буд 3.5 миллион евро қимати худро аз даст дода буд. дар ҳайати Барса 29 бозӣ анҷом дода 6 голро ба номаш сабт карда буд. Ферран Торрес баъди ба Барса омаданаш 5 миллион евро арзишаш фаромад. ветерани Барса Пике низ ҳамин аҳволро дорад. сабаби якумаш бозии баъди хати ҳимояи Барса бошад, сабаби дигараш сину соли ӯ гуфта мешавад. Самуэл Умтити баъди ҷоми ҷаҳон 2018 70 миллион евро арзиш дошт. ҳоло бошад аз 8 ба 2 миллион евро нархи ин бозингар поён фаромадааст. Оскар Мингеса 9 миллион евро аз нархи қаблияш поёнтар фаромадааст. ҳамааш маълум, бозингар аз аввал хуб ҳунарномӣ намекард. се бозингари дигар 10 миллион еврогӣ арзонтар шудаанд. Мемфис Депай, Адама Трауре ва Филиппе Каутиньо. Депай хуб оғоз карда буд, вале дар нимаи дуюми мавсим ҷароҳатҳо азияташ медоданд. Трауре низ оғози бобарор дошт. дар ду бозии нахустин 2 ассист кард, вале баъдан гӯё ӯро чашм карданду бартария нишон намедод. нархи Каутиньо гӯё аз самолёт бе парашют афтида истодааст. аз 150 миллион ки қаблан арзиш дошт то 20 миллион евро поён шудааст. 11 миллион евро ин тафовути нархи Жорди Алба дар як соли охир. сабабаш бештар аз ҳисоби синни солаш гуфта мешавад. ҳамин қадар низ Рики Пуч арзишашро аз даст додааст. хело аламовар аст поён рафтани нархи бозингари бо маҳоратро дидан. умедворем Пуч ба маблағи меарзидааш бармегардад. Сержиньо Дест ва Серхио Роберто бошанд 12 миллион еврогӣ нархашон коҳиш ёфтааст. Абамянг ва Дембеле тақрибан 20 миллион евро арзишашонро аз даст додаанд. сабабаш он ки Абамянг як қисми мавсим дар Арсенал буд ва Дембеле бошад ба муолиҷа машғул мешуд. аз ҳама зиёд Френки де Йонг ва Тер Штеген нархи худро аз даст додаанд. тафовути нархи ҳар ду бозингар 30 миллион евро гуфта мешавад. умедворем дарвозабон ба бозии хубаш бармегардаду де Йонг дар даста боқӣ монда ҳунари худро бар аъло нишон медиҳад.
биёед бинем кане киҳо бо бозии муҷаллояшон тавонистанд арзиши худро боло баранд. Абде Эзелзулӣ ба нархи худ 8 миллион евро зам кардааст. Нико Гонсалес тақрибан 20 миллион евро арзишаш боло рафтааст. Дар ҳолати хуби бозиаш 25 миллион евро шуда буд, вале каме поён рафта ҳамагӣ 20 миллион евроро соҳиб шудааст. Дар мавсими гузашта Нико дар 36 бозӣ ба майдон омадааст. 2 голу 2 партофти головар низ ба номи хеш навиштааст. Роналд Араухо, девори устувори даста, 25 миллион евро ба болои арзиши худ гирифтааст. Нархи ӯ 2 маротиба зиёд шуда 50 миллион евроро дар бар мегирад. ӯ дар рӯйхати топ 10 ҳимоятгарони гаронарзиши сайёра шомил шудааст. дар ҷои аввал бошад Пабло Гави, ки 35 миллион евро бештар аз арзиши қаблиаш баҳо дода мешавад мебошад. қимати бозингари мазкур 60 миллион евро нишон дода шудааст. ӯ танҳо 17 сол дорад ва аллакай ба тими мунтахаби Испания дохил шудааст. Гави ба топ 3 гаронтарин бозингари Испания дохил мешавад. аз ӯ боло танҳо Педри ва Родри мавқеъ гирифтаанд. гаронарзиштарин бозингари то 18 сола ва дар оянда ситораи дурахшони Барселона. ана ҳамин гуна мебошанд арзиши бозингарони дастаи таърихан бои Барселона. фикри худро дар бобати арзиши бозингарони дастаи каталонӣ дар комментария нависед. мухлиси Барселона ва бо барсатиҷӣ бимонед. хайр.